дар кӯчаҳои Душанбе ва атрофи он чунин дуди ғализи ангиштсангро ки барои гузариш ба иқтисоди сабз монеа эҷод мекунад дидан мумкин. берунтар аз пойтахт ё дар манотиқи дигари кишвар вазъ аз ин бадтар аст. истихроҷу истифодаи рӯзафзуни ангишт ба назари Наталья Идрисова, коршиноси масоили зистмуҳитӣ, мухолифи гузариш ба иқтисоди сабз аст. Не пару десятилетий мы видим, как активно наращиваются добычи. чанд даҳсолаи охир мо шоҳиди афзоиши фаъол дар тавлиди касифтарин манбаи энержӣ ангишт ҳастем. корхонаҳои ангиштсанг то рафт бештар сохта мешаванд, ки дар асл моро аз мафҳуми иқтисоди сабз аз таъсиси ҷойҳои нави корӣ дуртар мебарад ва мо вақти гаронбаҳоро аз даст медиҳем. албатта мо ба сармоягузориҳои чин вобастаем ва онҳо ба таври фаъол тавлидоти касифи худро ба кишварҳои Осиёи марказӣ содир мекунанд. дар ҳоле ки саноатҳои азими ҷаҳон тадриҷан аз истифодаи ангишт даст мекашанду ба навъҳои модерну камзиёни васоили энержӣ рӯ меоранд, дар Тоҷикистон тамоюл баръакс аст. истихроҷи ин сӯзишворӣ ба бештар аз 2 миллион тонна расидааст, ки дар соли 2023 танҳо 7% он ба хориҷа содир шуда, боқӣ дар дохили кишвар истифода шудааст. танҳо талаботи маркази барқу гармидиҳии дуи Душанбе ба ангишт ҳудуди 1 миллион тонна аст. даҳҳо корхонаи дигари истеҳсолӣ низ фаровон аз ин намуди сӯзишвории олудакунандаи муҳити зист истифода мебаранд. дар Институти иқтисод ва демографияи Академияи улум гуфтанд, Тоҷикистон ӯҳдадор шудааст, ки бо назардошти гузариш ба иқтисоди сабз истихроҷу истифодаи ангиштро кам кунад, вале даст ёфтан ба чунин кор дар солҳои наздик осон нахоҳад буд, зеро феълан ангишт яке аз манобеи асосӣ аст. То, что касается угля, да, будет постепенный, наверное, переход, поэтому стратегия... дар мавриди истифодаи ангишт дар баробари гузариш ба иқтисоди сабз бояд ҳаминро гӯям, ки мо тадриҷан ба иқтисоди сабз мегузарем. аз ин рӯ стратегия то соли 2037 пешбинӣ шудааст. яъне чунин раванде ки фардо бояд аз ангишт даст кашем ғайриимкон аст. мо онро истифода мебарем, вале бояд технологияи навро барои полоишу кам кардани зарари он ҷорӣ созем. бо мурури замон албатта ба энергияи офтобӣ мегузарем. инҳо барои Тоҷикистон манобеи бузург ҳастанд. рӯшан нест Тоҷикистон барои ҳалли ин мушкил дар баробари гузариш ба иқтисоди сабз чӣ дурнамое дорад. дар вазорати саноат ва технологияҳои нав аз шаҳри мавзӯъ худдорӣ карданд. вуҷуди чунин мушкил дар ҳолест, ки Эмомалӣ Раҳмон раисҷумҳурии Тоҷикистон борҳо аз минбарҳои сатҳи байнулмилалӣ дар мавриди талоши кишвар барои даст ёфтан ба иқтисоди сабз то соли 2037 суҳбат кардааст. ба иттилои расмӣ, Тоҷикистон барои мутобиқсозии кишвар ба тағйири иқлим ва гузариш ба иқтисоди сабз ба 96 миллиард доллар ниёз доштааст. баъзе аз созмону ниҳодҳои молӣ, аз ҷумла Бонки Осиёи рушд, Бонки Аврупоӣ, Оҷонсии Амрико дар мавриди рушди байнулмилалӣ аз сармоягузорӣ дар тарҳҳои вобаста ба рушди иқтисоди сабз дар Тоҷикистон хабар дода буданд. мақомот дақиқ намегӯянд, ки чӣ қадар пул дарёфт карданд ва харҷи маблағҳо то куҷо дурусту шаффоф сурат гирифтааст.